салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Путин зимни мулоқот дар иҷрокунандаи вазифаи губернатории вилояти Мурманск Андрей Чибич дар бораи шумораи фарзандон дар оила суҳбат кард, иттилоъ дод Кремл. Раиси ҷумҳурии Русия иддаои Чибисро ки 3 фарзанд дар як оиларо теъдоди бузург гуфт, ислоҳ карда таъкид намуд, ки ин теъдод бузург нест. Теъдоди бузург не муқаррарист, шумораи дуруст аст, таъкид намуд Путин. Зимни суҳбат дар бораи 3 фарзанд дар як оила. Чибис ба Путин гуфт, ба ҳар оила 3 фарзанд рост меояд, ки ин теъдоди бузург асту вазъро бояд тағйир дод. Аммо баъди посухи Путин, ки 3 фарзанд муқаррарӣ ва дуруст аст, Чибис гуфт, ки бале, ин хуб аст. қаблан Путин дар Русия қонунеро ба тавсиб расонд, ки барои фарзанди якуму дуюм пардохтҳои муайянро муқаррар карда, барои оилаҳои серфарзанд сабукиҳои дигарро низ пешбинӣ кардааст. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали комментария нависед. Оё дар ҳар як оила бояд дар Тоҷикистон, дар Русия, дар тамоми ҷо бояд 2-3 фарзанд бошад, зиёд набошад? Шумо чӣ фикр доред? Нависед.